салом мегӯям ба ҳамаи шумо корбарони гиромии озодӣ видео. ман шалои гулхоҷа бароятон хабарҳои тозаро муаррифӣ мекунам. умедворам дар ҳар куҷое ки ҳастед хубу саломатед. имрӯз шанбе 9 май аст. дар санаи 9 май, дар рӯзе ки мардуми тоҷик ва эътилофи зидди фашизм 75-мин солгарди ғалаба бар фашизмро таҷлил мекунанд, Каромат Шарипов, собиқ афсари дивизияи 201 Русия, мустақар дар Тоҷикистон ва баъдан солҳои тӯлонӣ ҳомии сарсупурдаи муҳоҷирони тоҷик дар синни 57 солагӣ аз олам даргузашт. сарфи назар аз он ки Каромат Шарипов 3 соли пеш аз Русия ихроҷ шуд, аммо то охирин лаҳза мегуфт ки бо ёди муҳоҷирон буд. дилаш барои онҳо дард мекард ва мехост кӯмак расонад, аммо дасти кӯтоҳ дошт. имрӯз ӯ нақша дошт як маъракаи хайрияро ташкил кунад ва пуле ки аз ҳисоби фурӯши заминаш дар як минтақаи Русия ба даст оварда буд, ба муҳоҷирони дармонда дар Русия ва афроди ниёзманд дар Тоҷикистон тақсим намояд. аммо умр вафояш накард, қалбаш ба ноадолатиҳо тоб наовард ва нақшаҳояшро бо худ ба хок бурд. ҳамин лаҳзаҳо дар зери хабари даргузашти Каромат Шарипов аксарияти муҳоҷирон менависанд ки барояшон имрӯз рӯзи мотам аст. солҳои ахир баъди ихроҷи Кароматулло Шарипов аз Русия, ҳамкори мо Мирзонабии Холиқзод бо ин ҳомии ҳуқуқи шинохта дар Тоҷикистон пайваста суҳбат мекард ва охирин тамоси телефонии ӯ бо Мирзонабии Холиқзод дирӯз ва пеш аз маргаш будааст. наздикони Каромат Шарипов мегӯянд ӯ вақтҳои ахир аз бемории қалб ранҷ мебурд ва субҳи имрӯз дилаш аз задан монд. ба гуфтаи ин пайвандонаш, Шарипов дар шаҳри Ваҳдат аз олам гузашта ҷанозаашро барои дафн ба зодгоҳаш ноҳияи Файзобод бурданд. Каромат Шарипов рӯзи 8 май чанд соат пеш аз маргаш дар суҳбат ба мо гуфт ки дар шаҳри Тулаи Русия заминашро фурӯхтааст ва мехоҳад 1 миллион рубли онҳоро барои камбизоатон дар Тоҷикистон ва муҳоҷирон кӯмак расонад. Каромат Шарипов раиси ҷунбиши муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия аз ҳомиёни маъруф дар миёни муҳоҷирони тоҷик буд ки ҳукумати Русияву Тоҷикистон ва бахусус корфармоёни русро зиёд танқид мекард. Шарипов шаҳрвандии Русияро дошт, вале мақомоти рус моҳи декабри соли 2017 шаҳрвандии ӯро бекор ва худашро ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. дар шарҳи расмии қарори додгоҳи Москав гуфта мешуд ки сабаби ихроҷи Шарипов аз роҳи тақаллуб ба даст овардани шиносномаи Русия аст. ва муддати дароз ки 25 солу 6 моҳ муҳлати умумии хизмати ман ҳаст, онҳо дар рӯз гуфтанд ки нест. ва ман медонам сабабаш чи аст. сабаби асосии он буд ки ин ҷомеаи тоҷикон вақте ки садо баровардани мо буд нисбати дар давлати рус даст кашидан аз ғулом будани миллати тоҷик ва ин пешниҳодро ба ҳукумати Тоҷикистону ба дипломатҳо мо гузаронда будем, расонда будем. ба давлати рус ин зарба буд, чунки тамоми 99% имрӯза муҳоҷирони миллати таҳти назорати шахсоне ҳастанд ки феодализмро пеш мебаранд. яки ғуломдорӣ ки феодализм аст. онҳо буданд ва онҳо садо бароварданд. ва ба садои онҳо ман худам назар намудам ки чорау андешаи хуб дидан дар кор аст. ва дид давлати рус ва бо гуфтаниам ки ин ҳолате шудагӣ аст, бе ёрдами Тоҷикистон нашудааст. аммо Каромат Шарипов то охири ихроҷаш аз Русияро кори як гурӯҳи манфиатдор медонист ки ба ҳимояти ӯ аз ҳуқуқи муҳоҷирон рабт дорад. дар яке аз суҳбатҳои охиринаш бо Радиои Озодӣ ки моҳи марти соли равон дар душанбе дошт, вай гуфт ки на ба маҳрум намудан аз шаҳрвандӣ ва на маҳрум намудан аз нафақа розӣ нест ва мубориза хоҳад бурд. ӯ бо таассуфи зиёд танқид кард ки бо эҳтимоли қавӣ дар иҷрои ин амалҳо ба гурӯҳҳои манфиатдори Русия баъзе мақомдорони тоҷик ҳам кӯмак карданд. Каромат Шарипов дар давоми беш аз 20 соли гузашта ки баъд аз хизмат дар артиш дар Русия ба сар бурдааст, дар фикри ҳимоят аз ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик буд. бо кӯмаки ӯ даҳҳо қазияҳои марбут ба муҳоҷирони тоҷик ҳалли худро ёфтаанд. мутаассифона даргузашти Каромат Шарипов ягона хабари такондиҳанда нест. нимашаби дирӯз Шамсиддин Ҷалолов, иқтисодшиноси шинохтаи тоҷик ва мусоҳиби ҳамешагии Радиои Озодӣ низ моро тарк гуфт. дар ин бора бародари ӯ Мирзошариф Ҷалолов, сафири Тоҷикистон дар Ҷопон, дар саҳифааш дар Фейсбук хабар дод. Шамсиддин Ҷалолов ҳамагӣ 52 сол дошт. ӯ солҳои тӯлонӣ дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон дарс медод ва муовини раҳбари пажӯҳишгоҳи иқтисод ва демографияи Академияи илмҳо буд. ёдашон ба хайр ва гиромӣ буд.
вазорати тандурустии Тоҷикистон дирӯз эълон кард ки шабона рӯзи гузашта дар кишвар 61 мавриди нави сирояти бемории COVID-19-ро сабт карда ва 2 нафари дигар аз ин беморӣ фавт диданд. Вазорат рӯзи 8 май бо нашри як баёнияи расмӣ дар вебсайташ гуфт ҳамин гуна то имрӯз теъдоди гирифторон ба 522 нафар расидааст. Бемории мазкур то имрӯз 14 нафарро куштааст. Ба гуфтаи вазорат беморӣ аз ҳама бештар дар душанбе дида мешавад ва теъдоди беморон дар ин ҷо 223 нафарро ташкил медиҳад. Дар суғд 139 нафар, дар ноҳияҳои тобеи марказ 83 нафар, дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 18 нафар, дар Хатлон 59 нафар ба ин беморӣ гирифтор шуданд. вазорати тандурустӣ ҳамчунин гуфт дар як шабона рӯзи охир 420 нафар пас аз гузарондани ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ҷавоб дода шуданд. бархе аз коршиносону мардум ба дурустии омури расмӣ шубҳа доранд ва мегӯянд мумкин аст теъдоди гирифторон ва талафот аз беморӣ дар Тоҷикистон зиёд бошад. айни замон гузоришҳои зиёде мерасад ки табибони тоҷик васоили муҳофизатии кофӣ аз бемориро надоранд ва норасоии дороворӣ ба мушоҳида мерасад. ҳукумати Ӯзбекистон рӯзи 8 май гурӯҳи аз мутахассисони вируссиносро барои кӯмак ба Тоҷикистон фиристод ва вазорати умури хориҷӣ гуфтааст ки чин ҳам қасд дорад барои муқобила бо беморӣ ба Тоҷикистон бо мутахассисону дороворӣ кӯмак расонад. рӯзи 8 май дар ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ пешгирӣ аз густариши коронавируси нав, пешгирии хариду фурӯши ғайриқонунии дороворӣ ва дигар маводи тиббӣ, истифодаи ҳатмии ниқоб, бе зарурат набаромадан аз манзили зист, фароҳам овардани шароит барои муолиҷаи беморон баррасӣ шудааст. мақомоти расмӣ дар ин ҷаласа гуфтанд сокинон набояд худсарона ба истеъмоли дороҳои гуногун даст бизананд ва ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои беморӣ ҳатман бо телефонҳои боварӣ ба табибон ва мутахассисон муроҷиат намоянд. рӯзи 8 май бо ташаббуси ҷониби Қирғизистон вазири корҳои хориҷии он кишвар Чингиз Айдарбеков бо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷдини Муҳриддин гуфтугӯи телефонӣ доштааст. дар ин бора вебсайти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад. ба қавли манбаъ ҷонибҳо муноқишаи марзии дирӯзе ки дар ҷомаати чоркӯи суғд ба вуқӯъ пайвастааст матраҳ намуданд. дар ҷараёни гуфтугӯ тарафайн ба хулосае омаданд ки барои коҳиш додани таниш дар минтақаи марзӣ бояд бо аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ тақвият дода шавад. мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон мегӯянд рӯзи 8 май дар натиҷаи муноқиша дар марз бо Қирғизистон 2 шаҳрванди Тоҷикистон ва 1 шаҳрванди Қирғизистон захмӣ шуданд. ду тараф якдигарро ба барангехтани муноқиша муттаҳам карданд. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки ҷанҷол барои порчаи замине рух дод ки ба Тоҷикистон тааллуқ дорад, вале нирӯҳои марзбонии Қирғизистон гуфтанд ки порчаи замин баҳсбарангез аст, вале дар амал сокинони вилояти Бодканд онро истифода мебурданд. ба гуфтаи нирӯҳои марзбонӣ зимни муноқиша садои тирандозӣ аз туфанги шикорӣ ба гӯш расидааст ва марзбонони тоҷику қирғиз барои фурӯ нишондани ҷанҷол ва пароканда кардани мардум ба ҳаво тир андохтанд. муноқишаи имсол дар замоне сурат мегирад ки ду кишвар барои муқобила бо густариши бемории COVID-19 дасту по мезананд ва дар Қирғизистони ҳамсоя вазъи фавқулода эълон шудааст. дар Қирғизистон беш аз 600 нафар ва дар Тоҷикистон зиёда аз 520 нафар ба бемории нав гирифтор шуданд. ӯзбекистон тасмим дорад 11 000 шаҳрванди худро аз Русия, Имороти Муттаҳидаи Арабӣ, Туркия ва кишварҳои дигар ба ватан бозгардонад. ин нуктаро президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев 7 май дар як ҷаласа баён дошт. ӯ гуфт шумо огоҳӣ доред ки шаҳрвандони Ӯзбекистон дар бештари кишварҳо дармонданд. бо даст додани имконият мо бояд онҳоро баргардонем. мо аллакай ин равандро оғоз кардем. тасмим дорем ҳамватанони худро аз Русия, Арабистон, Туркия ва кишварҳои дигар биёрем. 11 000 шаҳрванди мо мушкил доранд ва мо барои баргардондани онҳо чора хоҳем андешид. Мирзиёев афзуд ҳангоми баргардондани шаҳрвандон бояд аз эҳтиёт кор гирифт, зеро бисёре аз онҳое ки ба ватан оварда шуданд бемор буданд. ба гуфтаи президент дар ҳоли ҳозир 45 000 нафар дар Ӯзбекистон дар карантин мебошанд. ва бояд гуфт тӯли ҳафтаҳои ахир Радиои Озодӣ аз шаҳрвандони дармондаи Тоҷикистон низ дар кишварҳои мухталиф паёмакҳову наворҳо мегирад ки хостори баргаштан ба ватан ҳастанд. онҳо пайваста аз мо дар бораи кай боз шудани марзҳо ва ё ташкили парвозҳои чартерӣ барои оварданашон ба ватан суол мекунанд, зеро мегӯянд дар вазъияти хеле бад қарор доранд. вале то ба ҳол мақомоти Тоҷикистон дар мавриди ташкили ин гуна парвозҳо аз ҷумла ба Русия ва Туркия хабар надоданд.
و با همین بینندگان عزیز صحبت امروزه رو با پایان میرسونم. سپاس میگم که ما رو تماشا کردید. برایتان دوستان عزیز در این شب روز پیش از همه سلامتی بردوام میخواهم. خدا عزیزانتان رو احتیاط کنید و تا دیدار نوبتی خداوند همه شما رو نگهبان باشه.